салом алайкум дӯстон, бародарон ва касоне ки ҳамеша моро тамошо мекунед. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канали RHTJ. Шумораи подписчикои мо бародаро 12000 нафар ҳастанд. Мехоҳем ки 50000 нафарро кунем. Албатта бо дастгирии шумо аз шумо бародарона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, яъне ки подписатсия кунед. Инчунин дар видеои мо лайк гузоред ва дар комментар ҳатман ягон чи нависед. Фарқ надорад бародаро плюс ёки ягон калимаҳай рақамай нависта равон кунед. Аз ҳамат миннатдор мешавем. Ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира, трактор, чӣ маҳсулоте ки барои реклама дошта бошед, рақамаи мо рӯи экрана ҳаста. Имо WhatsApp дора. Метавонед ки сурат ё маълумотша равон кунед. Дар видеоҳои оянда ҳатман пешкаши харидорон мекунем. Ва мегзарем бародаро ба қисми эълонҳои имрӯза. Видеоро то охираш тамошо кунед. Хоҳиш мекунем ки дастгирия фаромӯш накунед. Бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасҳо фарқ мекунад. Марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экрана WhatsApp аста, метавонед ки муроҷиат кунед. Mercedes Benz C-класс ҳастед бародаро. Солаш 95 сола, сӯзишвориш газу бензин, гази Евро 4, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошин бародаро находвай, мотор, ходовой ҳамаш 100%. ҳуҷҷати солона дора, утилизатсиярам кардагиай. Қарор дорад дар ноҳияи Қубудиён. Нарша 40000 сомон мега, бо камтар савдо дора. Касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародароне ки TikTok, Telegram, Instagram ки истифода мебаред, марҳамат, силкаи ҳамаи онҳоро дар комментария гузоштагием. Метавонед ки даромада тамошо кунед. Дар он ҷо нисбати YouTube бисёртар чизҳои фурӯшӣ мешавад. Чизе ки дар кор боша, харидорӣ кунед. Мошини дигари мо бародаро Astra F ҳаста, хетчбек. Солаш 92, сӯзишвориш газ, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. Мошини находвай бародаро, ҳамаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Наша 22 мега, бо камтар савдо дора. Касоне харидор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Мошини дигари мо бародаро Opel Frontier ҳастай, соли 2014, випускои нав. Сӯзишвориш газу бензин, гази Евро 4, кузов внедорожный, объем 3.2, коробка автомат, ҳолатш бениҳоят хуб. Мошин бародаро 1 сола ҳуҷҷат дора, утилизатсия кардагиай. Коробкаш автомата бародаро, 3 положение передокш кор мекунад. Нав ходовой кардагиай, 4 та баллони зимни нав дора, 4 та баллони ледни бародаро падалка ҳастай. Мошин бе ягон расходи камолия бародаро, фақат мешинӣ, ҳайл мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Рашт. Наша 67000 сомон мега. Харидори аниқ боша, бо савдои хуб мешавад. Касоне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана занг занед. Бародарои азиз, Kia K5 ҳастай, соли 2014, сӯзишвориш бензин, гибрид бародаро. Ин мошинҳоро реклама кардаги будем. Як бародар дар Корея қарор дорад, мошин равон мекунад ба Тоҷикистон, инчунин ба Россия. К5 рӯй кардагиай, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Растамошка кардаги ҳамаш 100%. Касоне харидор бошед, нақш бародаро 110000 сомоне, бо камтар муомила дора. Барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои моро ҳам ҳастанд бародаро. Рақамҳои бародаре ки Корея равон кардагиай +82 WhatsApp дора. Метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед.
Астраджи караван астай, солиш 98 сол, сӯзишвориш бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб, мошин бародор ҳуҷҷат надора. Нақша 65 000 сомон мега, бо муомила дора. бародари хайдор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда метавонед ки занг занед. Рақамҳои расияшда WhatsApp дора, метавонед тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. мошини дигари мо Opel Vectra солиш 92, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик. мошин бародаро 4 та баллони нав дора, нахадвай, ҳуҷҷатҳои солонаш ҳамаш бичидагианд. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нақша 17 та мега, бо камтар савдо дора. касони хайдор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. вагони фурӯшӣ ҳастай. вагон бародаро 4 та баллони 70% дора. дарини вагон бародаро састаниш 100%, ҳамаш хубай, тозаҳай, обшивка кардагиай. марҳамат, касони хайдор бошед, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, нарша 35 000 сомон мега. барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаро, шуморо мехоҳед мошин, хона, замин, квартира, трактор, вагон, чӣ маҳсулоте барои реклама дошта бошед, рақамҳои мо рӯи экранда буд. бародаро аввали наворда ёки 987 74 10 12. имо WhatsApp дора, метавонед ки равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. бародаро, мошине ки қарор доранд дар Корея, Kia Carnival солиш 2022 сол, авиамотор ДВД дизел. комплектатсияси бародаро престижный, идеальный состояние, мошин ҳамаш 100% беҳад тозаи. нархш бародаро то Владивостоки Федератсияи Россияра $18600 мешавад. касони хайдор бошед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини навбатие ки дар Корея қарор дорад бародаро, Hyundai Santa Fe солиш 2014-15, сӯзишвориш дизел бародаро, объемш 2, састаниш бениҳоят хуб. нархш то Владивостока бародаро $6950. нархи мошин бародаро то Владивостока $6950 астай. марҳамат, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошини навбатие ки дар Корея ҳастай бародаро, Hyundai Tucson солиш 2016-17, сӯзишвориш дизел, объемш 1.7, састаниш беҳтарин. мошин нахаду бародаро, ҳама комплектатсия кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. нархш дар Корея бародаро $6500. касони хайдор бошед, метавонед ки рақамҳои рӯи экран будада занг занед ки WhatsApp дорем, муроҷиат кунед, маълумоти пурратара дастрас кунед. ин буд бародаро якчанд та мошин ва дастуре ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем.
шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира, се бори фурӯхтное ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Хайр то наворҳои оянда.